4 нафар дар як рӯз дар ҳолати ғарқшавӣ наҷот дода шуданд. 2 нафари онҳо наврасони 14-сола буданд. ҳодисаи мазкур санаи 7 июл ҳангоми обозӣ дар дарёи Сир ба амал омадааст. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофии гражданӣ дар шаҳри Хуҷанд баробари огоҳ шудан аз ин ҳодиса шаҳрвандони ғарқшуда истодаро аз об берун карданду ёрии аввалини тиббӣ расониданд. Двое ребят несовершеннолетних поплыли с дамбочки сверху по течению, там, где запрещено купаться, они оттуда поплыли, нырнули. Там как раз струя сильная, водоворотики имеются. Заплыли за буйки, стали тонуть. Хорошо, ребята на смене, спасатели, отреагировали быстро, успели вовремя, вытащили их, спасли, оказали первую помощь. Успокоили, они перепугались, ребята, успокоили, все, отправили домой. Ближе к вечеру уже взрослые люди, немножко, как говорится, в алкогольном опьянении, также решили переплыть речку. Начали переплывать и уже ближе к левому берегу начали тонуть. Ребята на смене, также спасатели, быстро среагировали, завели лодку, быстро подъехали, уже вытаскивали, пришлось за ними нырять. Вытащили, привезли в штаб суда, на берег, на базу, оказали первую медицинскую помощь. дар 10 рӯзи охир ин даҳумин ҳодисаи ғарқшавӣ дар дарёи Сир мебошад. дар натиҷаи он 5 ҳолати фавт ба қайд гирифта шудааст ки 3 нафари онҳо ноболиғон мебошанд. аз шумораи наҷотёфтагон низ 4 нафарашон наврасон мебошанд. бинобар маълумоти масъулини раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофии гражданӣ дар вилояти Суғд, аксарияти наврасон барои обозӣ беназорати калонсолон меоянд. ҳангоми обозӣ бошад, қоидаҳои оддиро риоя намекунанд. агар ҳолатҳои ғарқшавии охиронро таҳлил намоем, аксарияти онҳо ҷавонон, яъне ки ноболиғон мебошанд, ки худсарона бе роҳбалии ягон волидайн ё ки шахсоне ки онҳоро иваз мекунанд, вориди об мегарданд, ҳаёти худ ва наздикони худро зери хатар мегузоранд. рӯзи гузашта ки 2 нафарро сари вақт наҷот доданд, пеш аз ин бошад дар назди соҳили боғи фарҳангии фароғатии Наврӯзгоҳ 2 нафар сокинони ноҳияи Ҷаббор Расулов ки бе роҳбалии ягон нафар бо шиноварӣ машғул мешуданд, бо сари вақт хабардор шуданд, онҳоро низ наҷот доданд. ва хоҳиш карда мешавад ки аз фурсати муносиб истифода бурда аз тамоми сокинон ва меҳмонони вилоят эҳтиромона хоҳиш менамоем ки кӯдакони ноболиғи худро беназорат нагузоранд, бемасъулиятӣ, беаҳамиятӣ зоҳир накунанд, зеро бемасъулиятӣ ва беаҳамиятии онҳо бо мусибат анҷом ёфтани ҳодиса мегардад. зимни наборгирии мо низ аён гардид ки аксарияти наврасон бероҳбаладии калонсолон ба соҳили дарё омаданду бо обозӣ машғул мешаванд. чанде онҳо ҳатто бо сару либоси мактабӣ ба ин макон омаданд. ин дарак аз он медиҳад ки наврасон пас аз супоридани имтиҳонот аз мактаб ба соҳили дарё омада бо обозӣ машғуланд. бар замми ин аксарият нафарон дар ҷойҳое ки хатарнок асту обозӣ намудан манъ мебошад бо шиноварӣ машғул мешаванд. дар шаҳри Хуҷанд ҳамагӣ 10 минтақаҳои хавфноки аз ҷониби мутахассисон бо мавҷуд будани гирдобҳо, чуқуриҳо ва тез будани маҷрои об ба ҳаёт ва саломатии шинокунандагон хатар эҷод мекунад ва мамнӯъ ҳисобида мешавад. ин ҳам бошад дар соҳили боғи фарҳангии фароғатии Наврӯзгоҳ, пули ҷашнӣ, бемориҳои дилшиносӣ, назди чойхонаи Аҳрулло, пули Исмоили Сомонӣ, назди шӯъбаи корҳои дохилӣ ва боғи фарҳангии фароғатии Камоли Хуҷандӣ, боғи фарҳангии фароғатии Ғалаба ва микроноҳии 13 мебошад ки ҳама сола дар минтақаҳои мазкур ҳолатҳои ногувори ғарқшавӣ ба қайд гирифта мешаванд. дар назди соҳили дарёи Сир навбатдори шабонарӯзӣ ташкил гардидааст. дар он наҷотдиҳандагони бахши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофии граждании шаҳри Хуҷанд бо таҷҳизоту техникаи лозима ҷалб гардиданд. новобаста ба ин шаҳрвандонро низ мебояд барои обозӣ макони бехатарро интихоб намоянд.